ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Чемпиони вазни 61 кг UFC Мераб Двалишвили чемпиони вазни сабук Ислам Махачевро танқид кард ки суханҳои гуфтаи худро намекунад. Илия бояд ки бо Ислам Махачев ҷангад. Илова бар ин, ӯ камарбанди худро озод кардааст. Ӯ дигар ҷангвари вазни ним сабук нест. Ӯ аз ҳама довталаби арзанда барои камарбанди вазни сабук аст. Лекин Ислам бо кадом сабабе ӯро рад карда истодааст. Боварӣ дорам ки ҳама дар ёд доранд ки Ислам Махачев дар пресс-конференсия ба ман чӣ гуфта буд. Мераб, ман туро эҳтиром мекунам, аммо вақте ки ту довталаби топ дорӣ, ту бояд ки бо ӯ ҷанги гуфта буд Махачев ва ман ба ӯ дар ҷавоб гуфтам ки гап нест, бе ягон проблема, ман ин корро мекунам. Акнун ӯ низ довталаби топ Илия Топурияро дорад, аммо Ислам бо ӯ ҷангидан намехоҳад ва баръакс гап зада истодааст. Ӯ кореро карда истодааст ки барои ҳамон кор маро танқид карда буд. Ҳама розиянд ки Илия аз ҳама зиёд арзандаи ин муҳориба аст ва умедворам ки ин муҳориба баргузор мегардад. Намефаҳмам ки чаро ягон кас Исламро танқид намекунад, чӣ гуна ки маро танқид мекарданд, гуфтааст Двалишвили. Дӯстон, шумо оиди ин суханҳои Мераб чӣ фикр доред ва ба фикри шумо ки аз ҳама зиёд арзанда аст ки бо Ислам Махачев барои камарбанд ҷангад? довталабон барои камарбанди вазни ним сабуки UFC Александр Волконовский ва Диего Лопес шаби гузашта муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 12 ба 13 апрел дар турнири UFC 314 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ғолиби ин муҳориба чемпиони нави вазни ним сабуки UFC мешавад. Айни замон камарбанди вазни ним сабук соҳиб надорад ва саҳари 13 апрел Волк ё Лопес соҳиби ин камарбанд мешавад. Аммо пеш аз ин мо шуморо пресс-конференсия ва муҳорибаи рӯбарӯи онҳо интизор аст. чанд соат пеш журналисти шабакаи Ушатайка аз чемпиони пешинаи ACA Юсуф Раисов пурсиданд ки агар UFC ба ту дар Озарбойҷон муҳориба зидди Нурулло Алиев, Лоиқ Раҷабов ё ин ки Рафаэл Физиев пешниҳод кунанд, розӣ мешавӣ ё не? Ва Раисов чунин ҷавоб дод: май бачаҳоро мешиносам. Ман доимо бо рақибони худ хашмгинона суҳбат мекунам. Ба монанди дӯст суҳбат карда наметавонам. Ман ҳама вақт ҳамин гуна будам, ҳатто вақте ки ғайрикасбӣ баромад мекардам. Або бачаҳое ки ман онҳоро мешиносам, ба назарам муҳориба зидди онҳо барои ман душвортар аст. Лекин мебинем, фикр намекунам ки ба UFC маҳз чунин муҳорибаҳо шавқовар аст. Лекин намедонам, мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Раисов. Предложат бой или с Нурулло Алиевым, или с Лоиком Раджабовым, ну или может быть вообще с Рафаэлем Физиевым, учитывая, что турнир в Азербайджане будет. Ты согласишься на такой поединок? Видишь, я этих ребят знаю. Я всегда, как бы я не общался с ребятами, если я, имеется в виду, у меня нет какого-то дружеского контакта, я всегда как-то агрессивно отношусь к своему оппоненту. Вот такой настрой у меня всегда был. И в любителях он такой был, и в профессионалах он такой. А с теми ребятами, которых я знаю, мне кажется, мне тяжелее было бы. Но увидим. Пока я не думаю, что и UFC будет интересно именно такие поединки. Но не знаю, посмотрим. хотиррасон мекунем ки Юсуф Раисов дар вазни ним сабуки ACA чемпион шуда буд ва ӯ чанд соли охир дар вазни сабук баромад мекард. Ҳамчунин ӯ якчанд муҳориба дар вазни ним миёна гузаронидааст. Аммо Юсуф Раисов қайд кард ки дар UFC дар вазни сабук баромад кардан мехоҳад. худи шумо дӯстон муҳорибаи Юсуф Раисовро зидди Нурулло Алиев ё ин ки Лоиқ Раҷабов дидан мехостед ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.